Мо худ дидем, ки дар бозии аввал чӣ тавр дастаҳо бозӣ карданд. Пас аз рақобати ПСЖ бо Бавария, мутаассифона, бозии мазкур ба пуррагӣ дар сояи бозии дигар монд, 1 бар 1. Он натиҷае набуд, ки, фикр мекунам, баъзе аз мухлисони футболи зебо интизор буданд, аммо натиҷае буд, ки ба фоидаи кӣ шуд 1 бар 1 дар бозии аввал? Ба фоидаи Арсенал, чун дар сафар бозӣ дошт, ё ба фоидаи Атлетико Мадрид, ки одатан метавонад, ки аз ҳисоби як гол дар бозии ҷавобӣ пирӯзӣ ба даст биёрад? Фикр мекунам, вобаста ба бозии ҷавобӣ дар сафар, андак ба фоидаи Арсеналам анҷом ёфт. Вале агар ки паҳлӯи дигари масъаларо бинем, он ҷо агар пеналти таъин мешуд, пеналти таъин нашуд ва бо чунин ҳисоб хотима ёфтани бозӣ ҳатто бар зарари Арсеналам анҷом ёфт, гӯем, хато намекунем, зеро ки он ҷо агар бо ҳисоби пеналти таъин мешуд ва ҳисоб 2 бар 1 мешуд, инҷо боз ҳам як натиҷаи роҳатбахштар барои дастаи Артета, ки албатта ниёз дорад ба сабукиҳои бештар ва ҳарчи камтар бозӣ гузарондан дар охири мавсим, метавон гуфт, ки то ҷое барои дастаи лондонӣ дар Лондон қулайтарам ҳаст ин ҳисоб. Фирдавс? Аслан ман ҳам фикр мекунам ва ба назари Имомбек розиам ҳастам. Агар ба се мавсими охири Лигаи қаҳрамонҳо назар афканем ва 18 бозӣ дастаи Арсенал дар майдони худ бозӣ кардааст ва дар 12 рақобат ин тим ба дарвозаи худ гол сар надодааст ва ҳамагӣ як бохт буд, ки онам бо натиҷаи 0 бар 1 дар мавсими қаблӣ аз ҷониби дастаи ПСЖ буд. Ва албатта, дар ин рақобат эҳтимолият ҳаст, ки дастаи Арсенал тавонад, ки ба пирӯзӣ даст биёбад. Яъне гуфта метавонем, ки мусовие, ки дар Метрополитано буд, ин то як андоза ба нафъи Микел Артета ва шогирдони ӯ буд. Як бозии дигар дар Премер-лигаи Англия дишаб доир шуд, ки аслан бе иштироки Арсенал буд, аммо таъсир ба вазъи Арсенал дар Премер-лигаи Англия мерасонад. Ин бозии Эвертон муқобили Манчестер Сити, ки мусовии 3 бар 3 ба анҷом расид. Оё ин рақобат ва каме ақибтар мондани Манчестер Сити роҳаттар менамояд вазъи Арсеналро дар бозии муқобили Атлетико Мадрид? Зеро ки шояд агар Манчестер Сити ғолиб меомад, пас дар бозии ҷавобиам муқобили Атлетико Мадрид Арсеналро мебоист, ки боз ҳам дар сар фикри бозии ояндаи Премер-лигаи Англияро нигоҳ дорад. Бале, ин чиз воқеан ҳам аз ҷиҳати равонӣ метавонад бартарии худро дошта бошад, зеро ки дар сангари дигар барои Артета, ҳарчанд ки вазъият оромтару сабуктар бошад, мутамарказ кардани диққат ба ин бозиҳои ҳассос дар Лигаи чемпионҳо дар марҳилаи ниҳоят ҳассос барояшон осонӣ меорад. Валекин аз ҷониби дигар, бубинед, ин чиз агар мантиқан камтар андак ба таври фалсафӣ фикр кунем, ин чиз метавонад зарар ҳам биёрад. Барои чӣ? Бубинед, инҷо онҳо фикр мекунанд, ки бар Манчестер Сити ду хол аз даст дод, дар пойгаи қаҳрамонӣ барои мо осонтар мешавад, биёед, ба ин бозӣ таваҷҷӯҳ камтар кунем. Ин чизам, ин ҷузъиётҳои хурдакака метавонанд то ҷое, вақте ки бозигарон худро оромтар дар майдон эҳсос мекунанду озодонатар амал карда метавонанд, ин чиз метавонад ба мутамарказии садфоизаи онҳо таъсири манфиам расонад. Албатта, ин эҳтимолиятҳо андак вуҷуд доранд, валекин дар ин ҳолатҳо дилхоҳ ҳаракати ноҷо, дилхоҳ таъсироти манфии беруна метавонад, ки ба рафти рақобат ва ба рафти ҳадафҳои муайяншудаи мавсим таъсир расонад. Ва ман фикр мекунам, ки ин нуқтаҳо бисёрам фоизҳои камтару камтарро ташкил медиҳанд, вале ин чизам шуда метавонад, ки бозигар, масалан, хати дифоъ, чоргунаи хати дифоъ метавонад, ҳар як бозигар дар зеҳни худ фикр кунад, ки биёед, мо андак шадидтар вазъиятро накунем, андак худро озодтар эҳсос кунем, зеро он ҷо рақиби азалии мо дар сангари дигар тавонист хол аз даст диҳад ва мо дар ин бозӣ тавонем андак ба қавли оромтар бошем. Ва ин чиз метавонад барои Манчестер Сити, барои Атлетико Мадрид як нерӯи дигар илова кунад ва онҳо метавонанд аз ин фурсатам истифода баранд. Фирдавс, Имомбек, бибинед, аз соли 2010 инҷониб агар нигоҳ кунем, Арсенал камтар аз Атлетико Мадрид дар Лигаи чемпионҳо бозӣ кардааст ва он дастовардҳое, ки Атлетико дар Лигаи чемпионҳо зери роҳбарии Симеоне дорад, Арсенал таърихан надорад, таърихан. Яъне воқеан ҳам то даври нимниҳоӣ расидан Атлетико Мадрид кори маъмулӣ аст, гарчанд ки ин мавсим интизориҳо набуд, ки то ин марҳила расида метавонад даста. Аммо онҳо тавонистанд, ки то ин марҳила расанд ва як қадами дигар ба онҳо лозим аст барои баромадан ба финал. Фикр намекунед, ки Артета, ки бо тамоми эҳтиром нисбати ин мутахассис, метавонад дар бозии шояд ки муҳимтарини мавсим барояш аз ҳисоби доштани таҷрибаи камтар, аз ҳисоби як қарори нодуруст оид ба ягон бозингар мағлуб шавад аз Атлетико? Аслан барои Атлетико Мадрид ҷоизаи ягона ин Лигаи қаҳрамонҳо боқӣ мондааст, чунки аллакай барои мубориза барои ҷои сеюм тим рақобатро идома намедиҳад ва мебинем, ки дар Вилареалро пештар дода дар Масалан, аз ҳашт бозии охир дар ҳафтояш ин тим мағлуб гардид дар доираи рақобатҳои Ла Лига. Ва инчунин як умеди дигар буд, Ҷоми Испания, ки аз тими Реал Соседад дар силсилаи зарбаҳои 11 метра Атлетико Мадрид мағлуб гардид. Ва дар бозии аввал низ фурсатҳои хеле зиёд ҳам доштанд бозигарони дастаи Атлетико Мадрид, чи аз рӯи омори бозӣ, аз рӯи роҳандозии ҳамлаҳо ва дар умум фурсатҳо нисбат ба дастаи Арсенал Атлетико Мадрид бештар дошт. Ва фикр мекунам, ки дар ин рақобат низ медонанд бозигарони дастаи Атлетико, ки танҳо ҳамин ҷом боқӣ мондааст барои ба даст овардан ва тамоми қувва ва иқтидори худро ба роҳ хоҳанд монд барои ба даст овардани пирӯзӣ. Имонбек, набарди таҷрибаи Симеоне ва донишмандии тактикии Артета аз як тарафи дигар дар ин бархурд? Мо зиёд таъриф мекунем шогирдони собиқи Гвардиоларо. Дар дил сангаре ки онҳо ҳастанд, муборизаро, хоб мураббӣ бошад, хоб бозигари феълӣ бошад, бубинед, натиҷаҳои хуб медиҳанд: чи Компани, чи он сармураббии бошгоҳи футболи Брага дар ниманиҳои Лигаи Аврупо, чи Энсо Мареска бо Челси буд. Аслан инҳо воқеан услуби онҳо кор меояд, вале аз лиҳози таҷриба бигирем, аз лиҳози кордониву аз лиҳози ҳал кардани тақдири як бозӣ, воқеанам Атлетико Мадрид бартарӣ дорад. Симеоне метавонад мисли Жозе Моуриньо дар як бозии алоҳида тақдирро ба дасти худ бигирад ва ӯ ин имкониятро аз даст намедиҳад. Вале инҷо омилҳои дигар ҳам вуҷуд доранд. Бубинед, мо агар ки омили мураббиро як тараф ба фоидаи Атлетико ҷамъбаст кунем, албатта ин он назарҳои инфиродӣ ҳастанд, ҳар кас метавонад андешаи худро дошта бошад, дар хатти ҳамла ҳам Атлетико Мадрид бартарӣ дорад. Бубинед, Алварес. Барои будани Алварес. Алварес, Александр Сорлот, Адемола Лукман, Антуан Гризман, инҳоро агар ки мо баробар кунем бо ҳамон хатти ҳамлае, ки Арсенал дорад, бубинед, чи аз лиҳози шахсияти инфиродӣ, чи аз лиҳози ному ном доштан ҳам дар медиа, ҳам дар майдони футбол. Бубинед, Алварес чӣ омор дорад. Он оне ки ӯ 13 бозӣ гол назад, ин мавсим як хушсолии ӯро домангир буд, он як тараф. Мавсими гузашта ӯ чӣ гуна буд, чӣ гуна Александр Сорлот ба майдон меояд, дар вақти муайян гол мезанад. Ин стандартҳои Арсеналро ҳозир мо як тараф мемонем, ҳоле ба ин ҷош нарасидем. Антуан Гризман чӣ қадар таҷрибаи ғанӣ дорад ва ӯ чӣ қадар ба қавли бекграунде дорад дар паси худ ва ин таҷрибае, ки Антуан Гризман дорад. Пеш аз тарк кардани Атлетико Мадрид бисёр бозиҳои хуб нишон доистааст. Ва ин таҷриба дар ҳар ҳолат метавонад дар кор шавад. Антуан Гризман яке аз арзишмандтарин бозигарони даври бозии якум ҳам ба ҳисоб мерафт дар ҳамин ҷуфте, ки аллакай бозии нахуст шуда буд дар Мадрид. Ва Адемола Лукман як трансфери бисёр муваффақ барои Атлетико Мадрид. Мо агар назар кунем, бубинед, вақте ки аз Аталанта омад, дар чӣ қадар бозиҳои асос ӯ гол мезанад ва ӯ ба рафти рақобат таъсир мерасонад. Дар бозии ҷавобӣ бо Барселона дар Лигаи Чемпионум аз Лукман ҳамон голро зада буд ва баъдан аз рӯи ҳисобу китоби голҳои ду бозӣ дигар Барселона натавонист рафти рақобатро таъсир расонад. Албатта, он ҷо корти сурх ҳам буд. Вале заифии Атлетико Мадридро ман дар он дифоъгарони ҷавоне, ки дорад, чоргонае, ки хатти дифоъро ташкил медиҳанд, бозигарони ҷавон. Ҳарчанд ки мо Пубилро он ҷо дар ҳайати рамзии даври гузаштаи Лигаи Чемпионо ҳам дидем, вале на ҳама вақт мо 100% метавонем онҳоро баробар монем бо он дифоъгароне, ки Арсенал доранд. Бубинед, Арсенал то ин бозиҳои чанд рӯз ахир воқеан ҳам яке аз дифоъкории қавӣ дошт. Мо инро бешаку шубҳа метавонем аз оморон бигӯем, аз он бозии боварибахше, ки онҳо нишон медиҳад. Ин дар ин ҷо Арсенал, албатта, аз лиҳози хатти дифоъ бартарӣ пайдо мекунад. Гап сари хатти ҳимоя мебиёяд, ки кадом даста метавонад дар кадом марҳилаи муайяни ин бозӣ аз худ дарак диҳад. Илова бар ин, Рикардо Калафиори барқарор шудааст пас аз осебе, ки дошт давоми як моҳ. Бале, Арсенал дар хатти дифоъ бисёрам бозии хуб дорад ва агар назари шахсии банда аст, хатти ниммуҳофизаро муқоиса кунем, Арсенал дар маркази майдон бозии беҳтар дорад, зеро ки Арсенал қариб ки рафти тамоми мавсим бе ҳамлавар бозӣ карда истодааст, яъне бе сирф ҳамлавари марказӣ. Бале, Гёкереш аст, аммо на он бозие, ки аз ӯ интизор буданд бо ин қадар маблағе, ки ӯро хариданд, ӯ нишон истодааст. Бале, аллакай беш аз 20 гол дорад. Муддати тӯлонӣ аст, ки дар ҳайати Арсенал набуд нафаре, ки дар рафти як мавсим беш аз 20 гол занад. Аммо ин 20 гол на дар як мусобиқа, балки дар тамоми мусобиқаҳо аст. Аммо худи Ҷокереш ба услуби бозии Сёрлот монанд аст. Пас чаро Сёрлотро таъриф мекунем, Имомбек, Гёкерешро не? Аслан ман бар он назарам, ки боз ҳам мегӯям, ки вақте ки Сёрлот дақиқаи бештари бозиро ба даст намеорад, ӯ аслан як замоне, ки Алварес он қадар дар голзанӣ муваффақ набуд, он вақтҳо дар ҳайати асосӣ ҷой мегирифт, валекин он замоне, ки аз эҳтиёт ба майдон меояд, дар дилхоҳ бозии ҳассос таъсиррасонии мусбии ӯро мо мушоҳида мекунем. Ва Сёрлет нафаре аст, ки ба ҳамон тактикае, ки Симеоне интихоб мекунад, бисёр қулай аст. Бубинед, инҳо аслан аз чӣ кор мегиранд? Аз ирсолҳои тӯлонӣ аз қисмати дуюми майдон равон мекунанд ба ҷаримагоҳи ҳариф. Он қоматбаландӣ, он хусусиятҳои инфиродӣ аз ҷиҳати ҷисмонӣ ӯ дорад, ин чизро ӯ метавонад ба хубӣ истифода барад. Ӯ метавонад зидди худ қоидавайронкунӣ ташкил кунад. Ин чизам бисёр хуб мушоҳида мешавад. Ҳам дар стандартҳо метавонад муваффақ бошад ва омили асосии муваффақ будани дастаи Артета ин голзанӣ ва муваффақ шудан аз ҳолатҳои стандартӣ аст. Бибинед, вақте дар ҳолати стандартӣ будани чунин бозигарони қоматбаланд дар дастаи рақиб мушоҳида мешавад, дар ин ҳолат метавон ки албатта ки аз як ҳолати мусбӣ ҳам гуфт. Бубинед, дар вақте ки Арсенал бо Ньюкасл бозӣ мекунад дар Премер-лигаи Англия, онҷо бубинед, чӣ қадар бозигарони қоматбаланд ҳастанд ва онҳо дар стандартҳо чӣ гуна монеи ин бозигарони дастаи лондонӣ мешаванд. Ин чизам метавонад аз худ дарак диҳад. Ва мо фикр мекунем, барои ман як чиз зери суол мондааст. Бубинед, инҷо Атлетико Мадрид аз ҳисоби ҳисоб бартарӣ надорад. Инҳо маълум аст, ки он қадар дифоъкорона бозӣ нахоҳанд кард. Ки, Атлетико? Атлетико Мадрид. Не, Атлетико гап сар нест, ки Атлетико мехоҳад дифоъкорона бозӣ кунад, нашуда истодааст. Бартарии ҳисобии он ба онҳо то ҷое онҳоро водор намекунад, ки онҳо яъне ки дифоъкорона бозӣ кунанд. Аммо ҳамзамон водор намекунад, ки бисёр пеш раванд. Гап сари чӣ меравад? Онҳо такя мекунанд ба ду канори пурсуръат, ки Лёренте ва Симеоне, писари Симеоне. Бубинед, инҳо аслан тирвор аз ду канор вобаста ба такяи суръат ҳам дар қафо бармегарданд, ҳам пеш медаванд. Валекин дар ҳолате, ки ин дар бисёр ҳолатҳо аз чӣ ҳисоб кор мегирифт, инҳо дар ҳамаи бозиҳое, ки мо мушоҳида кардем, дар бозиҳои нахуст бартариро соҳиб мешуданд ва баъдан дар бозиҳои ҷавобӣ эҳтиёткорона рақобат мекарданд ва бозиам хислаташ чунин тавр буд. Дар ин ҷо бояд Атлетико Мадрид водор аст, ки инҳо бояд ки инҳо дигар бартарии ҳисобӣ надоранд дар бозии ҷавобӣ. Инҳо дар бозии ҷавобӣ чун рақами ду ҳарчанд ки бозӣ ҳам мекунанд, вале онҳо ҳам зарур аст, ки онҳоро роҳхати финалӣ ба даст оваранд. Ва барои ман ин чиз ғайриоддӣ аст, ки инҳо дар ҳамин бо вуҷуди чунин шароит чӣ кор мекарда бошанд? Боз ҳам ба ҳамон аксул ҳуҷумҳо такя мекунанд ё ки бозии кушод, бозии бо ҷасоратона зидди Арсенал ба роҳ мемонанд? Аммо Фирдавс, фикр намекунад, ки бозии кушода роҳандозӣ кардан муқобили Арсенал ба таври автоматӣ баробари бохт аст? Аслан яке аз бартариҳое, ки дастаи Атлетико дар ин рақобат дорад, ин он аст, ки қисмати зиёди ҳайати асосӣ дар бозии қаблие, ки дар Ла Лига буд, ҳузур надоштанд. Махсусан 17 дақиқа дар ҳамон дидор Антуан Гризман бозӣ кард ва истироҳат дода шуд. Истироҳат дода шуд ва интизор меравад, ки Ҷулиано Симеоне ва Хулиан Алварес низ дар ин бозӣ иштирок мекунанд, бо вуҷуди оне ки осеби кӯчак доштанд ва ба ҳар ҳол эҳтимолияти ҳузур дошташон дар ин бозӣ ҳаст. Ва албатта ки, чӣ гунае ки Имомбек ҳам ишора карданд, бо эҳтимоли зиёд Атлетико дар дифоъ наменишинад ва албатта дар хатти дифои ин тим, чӣ гунае ки ишора кардед, Пубил мебарояд ва инчунин интизор меравад, ки Давид Ганско низ дар ҳайат дар дифоъ бозӣ кунад, ҳамон бозигаре, ки дар рақобати қаблӣ ба муқобили Виктор Гёкереш дар дохили ҷаримагоҳ қоидаи бозиро вайрон кард ва ҳатто як дафъаи дигар низ, фикр мекунам, ба муқобили бозигари шумораи 10 дар ҳайати Арсенал. Эберичи Эзе буд. Эзе. Эзе. Қоидаи бозӣ вайрон шуд ва баъд аз тамошои наворҳои такрорӣ муайян гардид, ки каме ба найрангкорӣ ҳам роҳ додааст бозигари дастаи Арсенал ва дар он пеналти бекор карда шуд. Ва фикр мекунам, аз ҳамун иштибоҳҳо дар ин бозӣ такрор намешаванд ва онҳоро ислоҳ хоҳад кард дифоъгари дастаи Атлетико. Ва дар умум аз ҷониби шогирдони Диего Симеоне мо дар ин рақобат бозии кушодро мебинем, на он ки мисли автобусе, ки дар бозиҳои қаблӣ менишонд. Як суоли дигар, Имомбек. Агар раваду Атлетико Мадрид мағлуб шавад аз Арсенал, тарки Лигаи чемпионот кунаду ба финал набарояд, мавсимро дар зинаи чорум дар Ла Лига ба анҷом расонад, оё ин мусибат нест барои дастае, ки барои сармураббӣ аз ҳама маоши баландтарин дар дунё пардохт мекунад? Аслан он ҷо бубинед, гап сари чӣ меравад, ки барои чӣ солони зиёд Симеоне чун сармураббии Атлетико Мадрид боқӣ мемонад ва чаро бо мурури замон боз ҳам маошу баландтар шудан мегираду хавфу хатари аз кор рафтан. Бубинед, инҳо як стратегияи хуби кориро аз нигоҳи ман баро мемонанд. Инҳо зиёд сари мураббӣ фишор намеоранд. Ин чиз бисёр муҳим аст. Бубинед, дар Реал Мадрид як бозиро бохтӣ, дар бозии дигар агар инро мағлуб, агар инро бохтӣ, тамом, аз кор ҷавоб. Ин фишорҳои психологие, ки сари ҳар мураббӣ ва ҳар бозингар меояд, ин воқеанан ба рақобатҳои майдонӣ таъсир мерасонад. Як чизи муҳимро мехоҳам илова кунам, Имомбек. Ба назарам, ки дар Атлетико Мадрид каме боз як сиёсати дигар ҳам доранд: камтар маблағ харҷ кардан ба бозингарон ва беҳтар, ки андак бештар ба сармураббӣ диҳем, ки аз бозингарони миёна бозингарони беҳтарро тайёр кунад. Не, ино аслан бубинед, агар гап сари масрафиётҳом равад, воқеанам Атлетико Мадрид чӣ масрафиёти бузурге дар харидории бозигарон намекунад. Вақте ки бозигарро бо ин қадар маблағи гарон овардӣ, яқинан ки ӯ албатта ки маоши гаронам талаб мекунад. Зимистон худи Лукман вақте ки омад, ӯ ба 300-400 ҳазор евро албатта ки кор намекунад дар Атлетико Мадрид. Ҳамин хеле дигар Сёрлот, ҳамин хеле дигар Гризман, ино воқеан масраф мекунанд дар бозор, валекин муҳим аз ҳама, инҳо бисёр фишор, зери фишор қарор намедиҳанд на сармураббиро. Инҳо ба ҳамон стратегияи кории Симеоне то ҷои кор медиҳад ё на бовар мекунанд ва ӯро дар роҳи худаш мегузоранд. Бигзор ӯ худ хаста шавад, худ даст боло кунад, равад. Валекин мисли дастҳои дигари топ, инҳоро, мисли Челси, мисли Реал Мадрид, мисли Юнайтед, инҳо воқеанам мо дар ягон расона надидем ва нахондаем, ки Симеоне дар ҳолати фишори сангин қарор дод. Бубинед, Симеоне чун гаронмуздтарин мураббӣ дар финал бохт, бояд ки ӯ ҷоизаро мегирифт дар Ҷоми Испания. Симеоне бояд ки зинаи ормонии сеюмро соҳиб шавад, вале айни ҳол дар зинаи чорум фаромадааст дар Ла Лига. Симеоне, ки дар Лигаи чемпионон барои финал баромадан кулли чизро дорад, валекин ман фикр мекунам, ки агар ба финалам набарояд, баъд аз ин як мусибат неу як фишорҳо андак бештар сари Симеоне шаванд. Валекин ҳамагон Арсеналро имкониятҳоро бештар мешуморанд. Ҳамагон он тарафо тамоман даҳшат аст, тарафи дигари ниманиҳои, манзур Бавария ва ПСЖ. Валекин бубинед, ки ман фикр мекунам, ки Симеоне бо Атлетико Мадрид коре мекунад, ки ҳамаро дар ҳайрат мегузорад. Ҳамин хел оромона, бе ягон аура, бе ягон аураи зиёдатӣ, бе ягон воҳимаи баланд. Бубинед, дар он ҷо як ситора аз осмон намефарояд, ҳама баробар, як коллективизм он ҷо гап зан. Фақат Симеоне аз канорам ҳам мухлисонро ба бозӣ медарорад, ҳамаи чизро зери контроли худ мегирад ва ҳамон таркиши эҳсосотое, ки Симеоне дорад, он таҷрибае, ки ӯ дорад, ин чиз метавонад кор диҳад дар ҳамин марҳилаи муҳим, дар бозиҳои алоҳида ва таҷрибае, ки ӯ дорад. Хуш, чун мо мантиқан фикри Имомбекро давом диҳем, бояд ки акнун андешаҳои худро оид ба натиҷаи бозии имшаб бигӯем. Фирдавс, биёед аз шумо шурӯъ кунем. Чӣ назар доред, кӣ ба финал мебарояд? Ба фикри ман, дар ин бозӣ дастаи Арсенал бо дар назардошти он оморҳое, ки дорад дар бозиҳои хонагие, ки дар Эмирейтс баргузор кардааст, имконияти бештар дорад дастаи Арсенал, бо вуҷуди оне ки мусовии Сити бо Эвертон як ангезаи иловагӣ ҳам бахшид, ки муборизаро дар ду ҷабҳа ин тим идома диҳад. Шояд, фикр мекунам, бо бартарии як гол тавонад дастаи Арсенал дар ин дидор пирӯзӣ ба даст биёрад. Аммо аз қиёфаи Имомбек фаҳмидан мумкин аст, ки назари андак дигар дорад оид ба натиҷаи имшаба. Ман ба андешаи худам содиқ мемонам. Бубинед, Атлетико Мадрид Аз лиҳози кулли ҷиҳатҳои футболию ғайрифутболӣ арзандаи будан дар финал ва арзандаи қаҳрамон шудан ҳам ҳаст, зеро Симеоне чӣ қадар маротиба ба финал омад, чӣ қадар маротиба дар фурсатҳои охирӣ ноком шуд. Он голи Рамосро мо агар ба ёд биёрему дигару дигар. Воқеан ҳам мо агар ки аз нигоҳи ҳаёти футболи як чеҳраи футбол назар кунем, аз нигоҳи як нафар, Симеоне, як шахсият назар кунем, воқеан ҳам Симеоне арзанда аст, дар Лигаи қаҳрамонҳо қаҳрамон шавад. Ва ӯ он қадар истироҳате ки дод, он қадар бозиҳое ки дар Ла Лига қурбон кард барои ҳамин марҳилаи ниманиҳоӣ ва холоро тақсим кардан гирифт ба дили худ даста дар Ла Лига, ин чизро беҳуда накардааст, як ҳадафи муайян дорад. Ва он бохт дар як бозии финали Ҷоми Испания барояш дарс шуд, ки ӯ, ман бовар дорам, ки ӯ метавонад ба марҳилаи дигар равад. Имомбек, фикр намекунад, ки он мавсимҳое, ки ба финали Лигаи чемпионҳо мебаромад, Атлетико Мадрид ба маротиб қавитар буд? Он ҷо ҳарифон ба маротиб қавитар буданд. Айни замон, мутаассифона, мо мушкилиҳо дар тамоми ҳайати даста мебинем, сар карда аз хатти дифоъ. Мутаассифона, Облак монанди солҳои пешин нест. Дар хатти ниммуҳофиза, ки ду нафаре, мебахшед, аз аввал то охир саг бар ин медавиданду хаста намешуданд, Саул ва Коке буданд он мавсимҳо, ҳоло ҳамин чиз нест, ҳамин устуворӣ дар маркази майдон нест. Он Атлетикое ки буд бо он чеҳраҳои номдор, албатта, ки бо киё мебозӣ мекард Реал Мадрид он вақт, бубинед, чӣ Реал буд. Ҳозир Реал Мадрид умуман тамоман нонсенс аст. Ба якдигар айбдоркунӣ, ба ҷанҷолкунии доимӣ, ба мураббиивазкунӣ, фақат ҳамин чиз бо Реал пайванд дода мешавад. Вале Атлетико Мадрид он вақт, бале, он Атлетико набуд, вале он замон агар ки сатҳи ҳарифонро мо нигоҳ кунем, Арсеналам ин қадар гиганти бузург нест, ки мо тавонем, ки Атлетико Мадрид аз он пурра тарсон шавад. Албатта, ҷуфти дигар тамоман масъалаи дигар аст. Онро фардо гап мезанем. Ман айни ҳол роҳхати рафтан ба финалро гуфта истодам. Ва вақте ки Симеоне, бо бовари ман, албатта, ман бовар дорам, ба финал рафт, он ҷо баъд ӯ хоҳад бозии дигарро нишон дод. Хуш, назари Имомбек, ки Атлетико Мадрид муҳим нест, ки чӣ тавр, аммо ба финал мебарад, ё аз пеналти, ё дар вақти асосӣ, ё дар вақти изофӣ, фарқ нест, Атлетико аз Арсенал мегузарад. Бале, ин метавонад ё дар фурсатҳои иловагӣ 120 дақиқагӣ бошад, ё ки мумкин дар силсила зарбаҳои пеналти ҳам шуданаш мумкин. Ман фикр мекунам, ки ҳатто Симеоне дастаи худро омода месозад ба ҳамин марҳилаи рақобат, ки бозиро то ба зарбаҳои 11 метра кашонанду он ҷо пас дигар 50 бар 50 имкониятҳо баробар мешаванд, ба як даста омад мекунаду ба дастаи дигар не.